салом алейкум дӯстони азиз, ҳамкорони азиз. Дар ин видео ман ба шумо чӣ гуна картҳои худро метавонед истифода барен нишон медиҳам. ба ҷое ки ба лични кабинети худатон медароен, хоб аз тарафи рост боло ба сурати одамчаро зер мекунем, лични кабинетро зер мекунем ва баъдан боз як бори дигар ҳамон одамчаро зер мекунем ва оформит заказ по артикулу мекунем. Заказ по артикулу, баъдан персонални аксиро зер мекунем, купони и картро зер мекунем ва дар инҷа мана тӯҳфаҳои шумо истодааст, ки метавонед истифода баред. Масалан, поздравление, выиграли любое средство декоративной косметики со скидкой 45%. Поздравление, вы выиграли любое средство для ванной и душа 50% мақсад скидка. Метавонед ҳаминоро истифода баред. Ракай кати скидкаи калон барои шумо компания маҳсулотро пешниҳод кардааст. Метавонем мақсад истифода барем, применить мекунем. Анамихел ҳар яке купонотро метавонем ба як гӯем ки скидкаҳои калон истифода бареншон. маҳсулотро барои хона ва ғайра ба шумо бо хеле нархҳои арзон ва дастрас метавонем ки харидорӣ намоем. марҳамат, купонотонро истифода барен. Ба ҳамаи шумо муваффақият.